қайғиронӣ дар замони шӯравӣ яке аз риштаҳои маъмули варзиш дар Тоҷикистон ба шумор мерафт. вазъи қайғиронӣ имрӯз дар Тоҷикистон боиси нигаронист. Ин навъи варзиш ҳоло танҳо дар шаҳрҳои Душанбеву Хуҷанд ва ноҳияи Муъминобод ба роҳ монда шудааст. Барои ҳалли ин мушкилиҳо ва рушди ин намуди варзиш дар кишвару омода кардани мутахассисони соҳибтаҷриба, масъулин курсҳои омӯзишӣ ва тамринҳо мегузаронанд, то варзишгарон хубтару бештар омодаи мусобиқаҳои дохил ва хориҷ бошанд. Ҳамин гуна курсии омӯзишӣ дар шаҳри Душанбе барои мураббиёни намуди қайғиронӣ ки 10 июн оғоз гарда буд ҷамъбаст шуд. Дар машғулиятҳои назариявию техникӣ коршиноси сатҳи байналмилалӣ аз Булғория, лектори ҳамбастагии олимпия Аднан Алиев, 22 мураббии ҷавон аз вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе дониши худро доир ба техникаву қоидаҳои Федератсияи байналмилалии қайғиронӣ дар байдарка ва каноэ такмил доданд. мақсади асосии баргузории ин семинар омӯзиши техникаҳои замонавие ки рӯз аз рӯз рушд карда истодааст. мо ин техникаҳои нави варзиширо ки бо ин эксперти дараҷаи байналмилалӣ Аднан Алиев аз Болгария ва иштирокчӣ ва ҷоизадори чемпионатҳои ҷаҳон аст даъват кардем ва ин семинарҳоро барои боз ҳам хубтар ва дар сатҳи байналмилалӣ омӯхтани мураббиён ва тайёр намудани планҳои корӣ, планҳои варзишӣ, машқи планҳои ҳафтаина, планҳои солонаи мураббиён барои тайёр намудани варзишгарон мебошад. курси омӯзиширо Кумитаи Миллии Олимпӣ дар ҳамкории муштарак бо Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ ва Федератсияи қайғиронии кишвар роҳандозӣ намуданд. Масъулини Федератсияи қайғиронии кишвар низ роҳандозии ин курсҳои омӯзиширо саривақтӣ унвон карда бар он назаранд, ки қадамҳои устувор дар рушди ин намуди варзиш хоҳад гузошт. Цель проведения как обучать ваши тренера, они получают международный сертификат первая степень. Это level 1 на английский, как называется. Быть тренером мы их учим на самой новой инновации, которые существуют в мире. И моя визита и цель их повышать их квалификацию, расширять географию нашему спорту. Думаю, что семинар был очень полезен, и я сам вижу, что интерес к этому спорту у ваших тренеров есть. Они интересуются, стараются, спрашивают, как повышать свою работу, качество и так далее. хушбахтона солҳои охир бо дастгири ҳукумати ҷумҳурии Кумитаи Миллии Олимпияи Тоҷикистон ва талоши Федератсияи намуди варзиш эҳё гарда умед дорем, ки қайғиронҳои ҷавони мо дар давраи соҳиби истиқлолӣ бори аввал рохати бозиҳои Олимпии Токио 2020-ро ба даст меоранд. иштирокчиёни ин курси омӯзишӣ дар анҷом соҳиби сертификати дараҷаи А-и Кумитаи Байналмилалии Олимпӣ гардиданд.